тавре ки дирӯз 23 ноябр пресатиҷӣ аз қасд ба худкушӣ задани ҷавон духтаре ки худро аз болои пули назди бинои Шарқи Озод ба дарёи Душанбе партофт хабар дода буд. Раёсати вазорати корҳои дохилӣ дар шаҳри Душанбе ин ҳодисаро таҳқиқ намуда, шахсияти духтарро муайян намудааст. Дар натиҷаи тафтишот маълум карда шуд ки ҷавон духтаре ки қасди худкушӣ кард 17 сол дошта, сокини шаҳри Ваҳдат мебошад ва бемории рӯҳӣ дорад. Гуфта мешавад ки бо сабаби хуруҷ гирифтани бемориаш худашро аз болои пули дарёи Душанбе воқеъ дар кӯчаи Саъдии Шерозӣ ба дарё партофтааст. тавре ба хабарнигорони пресатиҷӣ маълум гардид, ҳодисаро аввалин шуда кормандони бозрасии давлатии автомобилии шаҳри Душанбе Алишер Ҷалолов ва Файзулло Раҳимов ки дар роҳи асосӣ вазифаи хизматиашонро иҷро мекарданд диданд. баъдан тавассути ратсия ин ҳодисаро ба мақомоти дахлдор хабар медиҳанд. Аммо то омадани кормандони мақомоти милитсия Сафарали Ғолибов сокини шаҳри Душанбе ки манзилаш дар наздикии тарабхонаи Форел ҷойгир аст, ногаҳон доду фиғони мардумро мешунавад ва мебинад ки духтари худро ба дарё партофт. ӯ аз болои девори хонаашон ҷаҳида худро ба дарё партофта ва духтарро аз дохили дарё то лаби соҳил меорад. Сипас чанд каси дигар барои кӯмак ба соҳил расида духтарро аз об берун мебароранд. мақсад ҳам хона да будем ҳам овози вағуа фаҳмидем айтори ҳам забура ҳавли мо парди мақсад дурум омадем давиде қафоя духтара ҳам болои мо суша пафтан да падар чай қафош давиде саба ман хай дурум омадем айдурум ё ҳам духтара кан аҷо додем бро вардем тамом дига агон чӣ ном дори ака? номи ман Сафар Ғоибов Сафарали. Ғоибов Сафарали. куҷо зиндагӣ мекунӣ? не кӯчаи Қаҳору 32. бале. чанд сол дорӣ худат? чанд сол? 30 дар омадагим. чӣ хел ҳамин вақте ки ҳамин духтар худшо партофт ягон киси дигарам талош кард ки барои испасад кардан? мақсад ҷака ӯ қодам ҷамъ шудагӣ набуд. чӣ хел аввал хича партофт ба мардум ҷамъ шид. мақсад касе қафои ма давиде самура ма дидам хича партофт мақсад ма давидам ай болои чи паин девор паридам фуромадам айдуруни обро вардам штам. ту худаш партофтан духтар надавди а? духтар адам мақсад ма аям боло хича партофт ой хео партофтан шад дидем. ма ам болои девор мақсад ай болои мос партофт. ай болои мос хича айдуруни об партофт. بعد وقتی خودش پرتاب داد این آب غرق چسته بود هم نه هم خوب رفته سبدا مقصد یعنی خودش زوری کتی داد زده بود فقط بعد یکون زخم گرفتی چه خیر شده؟ یک زخم بخیره هیچی سلامتی مصود شکر الله خودم میخواه که یک کاری خیر یک کاری چند قدر زوریش میرسه باید یا آدم دیگه یاردمش برسه مقصد هم قدر دستگیریمون رسید هم آدم یاردم کنیم برو وردم تمام وقتی برآوردن دختر یا کسی دیگر همراه یاردم کرد بعد وقتی من آیا برو وردم آیا جا همه کسا اوچ کردیم بعد این پیش رسیدن فریلا برو وردمش عین حال وضع سلامتی جوان دختری 17 ساله خوب ارزیابی گردیده برای گذراندن تشخیص طبی با بیمارخانه قریه بالا دسترس و تحت نظارت طبیبان قرار دارد. اوید به این حادثه مذکور سنجش ادامه دارد.